маводи мухаддир. Да я ёд риск кардан дар кор брат. То риск накунӣ соҳиби ҳеч чӣ намешавӣ. намешавӣ, кор ҳарома. Як гапай ку. Аввал ҳаромӣ ки соҳиби пулу мол шав. Баъд ба кори хайр метавонӣ ҳам номта тоза кунӣ, ҳам зиндагита аввал давом бидӣ. хеле гап нестай брат. чо кардем бачаҳо? ман мехоҳам ҳар семона проблемаҳои зиндагимон халос шавем. То соҳиби хона шавӣ, ман қарзом аспорам. аз ёда боша я ақли нав часпонем. раст мегӯям. чизе шавем, якҷоя шавем. Не брат, мегам ку кам бехам. Мада басай. ай худат медонӣ. салому алейкум. инам ҷани уфтагин. салому алейкум ако. ман ростига ба дастгирии шумо мехоҳам коро майда сар кунам. чӣ гуфтем? чӣ ба хапе накард? акоҳоят иҷоза дошта бошанд ки гап зананд. ҳамия ҷиянат ҳамияй. кор кардан мехоҳӣ? на опаҷон. бутеш ҳамира хуҷанд мебарӣ. ман фикр кардам. фикр кардан дар кор нест, кор кардан дар кор. кора ба гардан мегирӣ? мегирам. аками ҷани мара хуҷан бара якум боре рафтиса. тура пешта шина мебарам. хавотир нашахта тоқами бароз ман худ мефаҳмам моша. гап нест. ака биё дига одам наги хича тоқа бар. воҳ ино чӣ мегуфта бошанд? хай ҳуҷҷатомона мебинанд ҷавобмон метаҳанд ҳеҷ набурдестем ку. това буга ака. корманди милитсия Олимов, сафаро ба хайр. хуҷанд мерем ака. як пассажир дорӣ ку? ҳамия одам қати майда мерам. ин пассажиро чо кадай? кумара нигоҳ? чӣ хапӣ? гап за. салому алейкум ака. акаҷон намиш лансиёе ки шумо моро дастяфка карден, ёро ман вақте ки бипӯшидам бирам ё биём?